Дӯстони азиз, чӣ кунед? Модели нав телефони Redmi 14S и телефон. Камераша чӣ кунед? Сета камера, якта вспышка, основной камера и боша 50 мегапиксел камера. 5000 мАh батарейка, экраниш 90 Гц кор мекунад. Стильный дизайн, 50 мегапиксел основной камера, чӣ кунед? Батарейкаш 5160 мАч. Поддержка 18 ватта, быстрая зарядка дорад. Дар комплектатсияш мощный процессор, 8 ядер. И телефоно дар нархи достойный, нархи и боша 14,5 ҳазор рубл буд. Ҳаминро мо кардем 12 990 рубла, 4 ба 128 гаша. Ҷои зарядкаш боша Type-C, динамош только поёнда, селфи камераш боша 8 мегапикселай. Дар комплектатсия все, ҳама чи ҳаста, просто мегирӣ, истифода мебарӣ. Нархи телефон боша, бо як бор дига мегӯям, то 12 декабр, так что успеть кунед, заказ кунед. Нархаш 12 990 рубла, дар наличии се расцветкаш наличии ҳаста, интари как фиолетовый, как кабуд, сиёҳаш дар наличии ҳаста. Так что успеть кунед, заказ кунед. Рақамҳо дар рӯи экран, любой ҷои шаҳри Москва доставка дорем.